салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали омӯзиши бизнеси ман. Бародарон, мавзӯи имрӯза дар бораи якчанд хел доруҳо гап мезанам. Бо диққат гӯш кунед ва фикрҳои худтона бинависед. Бародарон, доруе ки дар инҷа мебинед, ин дору барои нафароне ҳастад ки масалан дар хонатон гудак доред, гудакотон 5 сола, 10 сола, 15 сола, 20 сола шудага, ҳолам дар ҷойгоҳшон тар мекунанд. Ин аз ширкати доруҳои гиёҳие, аз гиёҳ тайёр шудага, аз 12 хел алаф тайёр шудага бародарон. хуб, як курс лечения мегира бародарон, результати хуб метам. Хуб, дуюм доруша бинед бародарон. Дуюм доруш барои одамое ки беқувватанд. қувватшон паст шудага, витаминаи бародарон, безарарай. Қуввата баланд мекунад, яъне ки беқувват шудагӣ ба қувват мешавӣ. Фаҳмидед дӯстшахтон. Хуб, шахсоне ки зрени чашмтон паст шудагӣ, яъне ки сварка да кор кардагӣ ё ки да компютер бисёр шудагӣ, зренитон паста, чишмотон хира шудагӣ ё ки воспаление дора бародарон, ин доруш боша барои анамия. Он нафароне ки чашмотон парда гирифтагӣ ё ки удар хӯрдагӣ бародарон, барои ин ягон дахолат надора. Ин слихкаш мегӯянд ба гуфти росо, яъне ки чизе ки сабукай. дарди сабук дора, яъне ки хира шудагӣ ай бисёр сварка кардагитон ё компютер мешинед, ҳамида ёрдами хуб метавад. Хуб, бародарон, баъд чун ҳар вақта медонем ки ма кроссовки Optum тамоми шаҳрҳои Россия роӣ мекунам. Шахсе дар кроссовки Optum дар кора барои бизнес кардан дар WhatsApp ман муроҷиат кунед, тамоми шаҳрҳои Россия даставка дорум, бигиред бизнеси кроссовкиро пеш баред. Беғарзи кроссовки бо дорум куртка, бурук, спортивка, брижои ғавз, ҳама чизо дорум. хуб, ва дар охир гуфтанем ки шахсе мехоҳад ки блогерӣ кунад, каналои YouTube дошта боша, WhatsApp ма муроҷиат кунед, каналои ма 1000 подписчика, 2000 подписчика, 3 тага, 4 тага то 11000 подписчика дорум дар фурӯш ва як канали калон дорум бародарон 43000 подписчик дорад. Кадомеда интересна, занг бизанед, суҳбат мекунем. Хонободу сарбаланд бошед дӯстони азиз. бисёриҳо савол медоданд ки ягон шампун, ягон чизе ҳаста ки мӯи сара нарезона ба қувват кана, яъне ки афзоиша хуб кана. Бале дорем шампун айт занҷабил тайёр шуда бо қатъи витаминаш қатъи мақсад ира дар як ҳафта 3-4 бор мартаба истифода мебарӣ. Ай занҷабил тайёр шудага оригиналай. ин ҳам резиша кӯ мекуна, ҳам мӯи сара ба қувват мекуна, ҳам афзоиша хуб мекуна. ҳастаи занона дорем, ҳастаи мардона дорем. Кадомеда дар кор боша зан занем, ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем.